оё дар ҳангоми намоз мор ва ё гажҷумро бояд бикушад савол агар марде намозро оғоз бикунад ва ин намоз намози фариза ва яке аз намозҳои панҷгона бошад ва дар ин ҳангом дар пешаш мор ё гажҷумеро бибинад оё намозашро қатъ намуда онро мекушад ва ё намозашро идома медиҳад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор бале намозашро қатъ намуда мор ё гажҷумро мекушад зеро паомбар соли лло ла васалам фармудаанд он ду сиёҳ яъне мор ва гажҷумро дар намоз бикушед ҳадисро абу довуд тирмизӣ насоӣ ва ибнимоҷа ривоят карданд ки ҳадиси саҳиҳ аст ва агар даруни намоз куштани он беамали зиёдатӣ имконпазир бошад ҳеҷбокие надорад ва намозаш дуруст аст тавфиқ аз ҷониби алло таъоло аст ва дуруди паёми парвардигор ба паёнбарамон муҳаммад и аه всам ва олу асҳобашон бод